Дар ҷоном задем, 13 билет мефурӯшен, намефурӯшен. И банк бира, сум бигӣ. А бача, ай банк гузарондимаш, а бача, аук мазор гузарондим, овардимаш. 300 000 сомон нафари да подарка, ки мега бозӣ махинатса дора. Пага соати 22:00 ман финали бозиро 100 фоиза аниқ мекунам. Я BMW GC, просто лайк, комментария, подарка. Шоҳҷоиза Кадиллак GMC ё хона дар центри Душанбе, чортаи дига BMW FC. Рӯзи финал биё, худат дар Кохи Суруш биши, иштирок кун, худат билета бибурор, худат бирай, барабан бибурор. По-любому ку инами рӯзанам 55 сомона расход кардӣ. Анаму кайфи 5 минута туда дар кора, брат, ё анами Кадиллак GMC, ки 100 000 долларай. Выбор дасти худта, фората билет бигӣ, нафората нагӣ. 100 000 сомони дига болои Кадиллак GMC. Кадом нафаре ки числаи инами рӯз то пагара билет мегира, хоти як билет дорӣ, хоти 10 билет дорӣ, фарқият надорад, як дона билет мегирӣ, соҳиби хонае, ки ба анам орзуот мерасонад, ку соҳиби хонае, ки орзу мекардӣ, ба анам хона мешавӣ. Ҳаракат ки, бидро ба 55 сомон, брат, ту соҳиби анами фco мешавӣ. Рақамҳои 121 21 25, ҳам WhatsApp, ҳам Душанбести, ҳам Али. Баъдан кадом нафаре ки 1200 сомон да билет мегирад, ҷош да як телефон подаркаш меша. Анам билетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Бидро як бор дар Телеграми ман подписаться ки, ту соҳиби анам BMW M5 F10 мешавӣ. Як бор бестен фикр кунед, ки 300 000 сомон нафари да подарка, ки мега бозӣ махинатса дора. Анира мардак меган дар зиндагӣ намхе мебуроя, мардакона қадитон суҳбат мекунад. Нафаре ки мега бозӣ махинатса дора, нафаре ки мега бозӣ мошенникӣ, марҳамат, биё, мошенникӣ бозиро нишон те. 300 000 сомон пул подарка. Нигоҳ кунед, ки ман любой видеомда пули нав, пули нав шумода, пулои банк гузашта меёрам, пулои мазор гузашта меёрам ҳар як видеода шумода. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки марҳамат, биё, пулота бигӣ, ки вақт слишком кам мондак, брат. Ровно пага соати 22:00 ман финали бозиро 100 фоиза аниқ мекунам. Ҳазор раҳмат. Дар як рӯз 1 миллион просмотр ягон бозӣ гирифтагӣ неста, ғайри бозии ма. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ман моли мардума ҳақ меброрум, метам. Ман моли мардума намехӯрам. Чизе ҳастай, ҳақ меброрум, дар шоҳидӣ ҳамат метам. О, безорим карден. Мегирен ами пултона ё намегирен? А бача, ай банк гузарондимаш, а бача, аук мазор гузарондим, овардимаш. Дар ҷоном задем, 13 билет мефурӯшен, намефурӯшен. И банк бира, сум бигӣ. Нигоҳ ки, братҷон, нем қасаветат метам, ту по-любому ку инами рӯзанам 55 сомона расход кардӣ. Анаму кайфи 5 минута туда дар кора, брат, ё анами Кадиллак GMC, ки 100 000 долларай. Сомон тиҷӣ бидро, реальный нархша бинака, 950 000 сомон мондагай, 1 100 000 доллар мешавад. Ту фаҳмидаси? Ман реально мошини 100 000 доллара меброрум, метам. Хеле мошини переделкау исусы не, ман мошини оригинал метам, ки мардум ин бизана, кайф куна, бизана, зиндагишона дига куна, бизана, соҳиби 100 000 доллар бишава. Ба 55 сомон, ба кайфи 5 минутаи анами одам мегад ку, ба анам кайфи 5 минута, братҷон, ту метавонӣ соҳиби анам фco шай. Пага миллиард фоиза финали бозӣ аниқ меша. Рӯзи финал биё, худат дар Кохи Суруш биши, иштирок кун, худат билета бибурор, худат бирай, барабан бибурор. И выбор дасти худта, фората билет бигӣ, нафората нагӣ. Нигоҳ кунед, шернар. Баъдан кадом нафаре ки 1200 сомон да билет мегира, ҷош да як телефон подаркаш меша. Анамуқа билетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Шоҳҷоиза Кадиллак GMC ё хона дар центри Душанбе, чортаи дига BMW FC. Ровно пага соати 22:00 финали бозӣ миллиард фоиза аниқ мешавад. Финали бозие, ки адресаш Кохи Сурушай, брат. Финали бозие, ки 100, 200 нафар одам не, ҳазор одамо меоянд, иштирок мекунанд. Финали бозие, ки реально шоу мезгара, ки э бача, ягона одаме ҳасте, ки Ҳамдам Собирова ма овардам, Фарзонаи Хуршеда ма овардам, дар намхи шоҳидии шумо овардам, нишон додам, ки биёем, бепул консерта тамошо кунед. Не, бача, биёем, бепул консерта тамошо кун, шоҳидии бозӣ да бесхтам. Любой мардум ба як комментария, ба як поделиться, нам як гудакак ба як комментария, ба як поделиться соҳиби BMW GC шид. Хитам хулоса таброр ки, бача, шансат боша, мешава. Рақамҳои 121 21 25, ҳам WhatsApp, ҳам Душанбе, ҳам Алиф, любой чӣ дора, фақат бидро ҳаракат ки, брат. Шоҳҷоиза Кадиллак GMC, чор тай дига BMW FC, брат, ё хона дар центри Душанбе, я BMW GC. Просто айлай комментария подаркай. Э бача, мара мошини комментариям душман кушактай. Як бор бес фикр ки ина видеора як бор поделиться мекунӣ, ту соҳиби BMW GC мешавӣ. Не ки як видеои дигара да 10 ҷурат поделиться карда метавонӣ, соҳиби як ханда мешавӣ. Бидроем, билет бигирен. Дар номи ҳамаҷон илтимос, баъдан сабр кунед. Дар телеграм канали Абдуллоев ТВ бидроем, подписаться кунед, ссылкаш дар шапкаи профил ҳастай. Нигоҳ ки ба як подписаться ту соҳиби BMW M5 F10 мешавӣ. 300 000 сомон пул подарка нафаре ки мега бозӣ махинация дора. 100 000 сомони дига болои Кадиллак GMC. Кадом нафаре ки числаи инами рӯз то пагара билет мегира, пага 22:00 финали бозӣ аниқ мешавад. 100 000 сомони дига болои Кадиллак GMC подаркашай. Хо ту як билет дорӣ, хо ту 10 билет дорӣ, фарқият надора. Нигоҳ ки як поделиться мекунӣ, соҳиби BMW GC мешавӣ, брат. Як дона билет мегирӣ, соҳиби хонае ки ба анам орзуот мерасонад, таку соҳиби хонае ки орзу мекардӣ, ба анам хона мешавӣ. Ҳаракат ки, бидро. Ба 55 сомон, брат, ту соҳиби Кадиллак Эскалейд мешавӣ. Ба 55 сомон ту соҳиби анами FCO мешавӣ.